нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода ва Соро Холиқназарова. Салом. аз тарафи Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ғолибони озмуни ҷумҳуриявӣ донишҷӯ ва пешрафти илму техника қадрдонӣ карда шуданд. ин чорабинӣ дар доираи тадбирҳо бахшида ба ҳафтаи илм бо ширкати олимону донишмандон зимни як ҳамоиши илми амалӣ доир карда шуд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. имрӯз бе илму инноватсия, технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ва ташаккули ҷаҳонбинии техникӣ рушди ҷомеа ғайриимкон аст ва аз ин рӯ овардан ба илму маориф ва баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия дар ҳама зинаҳои таҳсилот маҳаки асосии расидан ба ҳадафҳои ниҳоӣ аст. бо дарки ҳамин гуфтаҳо Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташкили як ҳамоиши илмӣ амалӣ дар мавзӯи рушд ва дурнамои илм дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ аз рӯзи илми тоҷик ки ҳамасола якшанбеи 3 моҳи апрел таҷлил мешавад истиқбол карданд. роҳбарияти ин ниҳод нахуст аз дастоварду комёбиҳои илмии олимону магистрантон ибрози сухан карда дар 3 моҳаи аввали соли 2022 нишондодҳои ба дастовардаи онҳоро бесобиқа арзёбӣ карданд. таъкид шуд ки олимону донишмандон ва коромӯзони муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар тавонистанд дар ин давра садҳо мақолаву корҳои илмии худро дар ҳафтаномаҳои соҳавиву ҷумҳуриявӣ рӯйчоп оваранд ки дастраси ҳаводорон гардиданд. дар ҳамин ҷо ҳамчунин баромадкунандагон маърузаҳои худро дар мавзӯъҳои усулҳои инноватсионии таълим ва фаъолияти илмӣ дар мактабҳои олӣ ва вазъи омода намудани кадрҳои илмӣ, педагогӣ ва дурнамои рушди илм дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон муаррифӣ карданд. маврид ба ёдоварист ки ба хотири баланд бардоштани сатҳу сифати таълим ва дарёфти истеъдодҳои нав моҳи равон бо ташаббуси Вазорати Маориф ва илми кишвар миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии мамлакат озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯ ва пешрафти илму техника баргузор карда шуд ки имрӯз дар вазъияти тантанавӣ ҷамъбаст ва ғолибон қадрдонӣ гардиданд. бо ташаббуси Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшачорабиниҳои он конференсияи ҷумҳуриявии илми назаравӣ дар мавзӯи рушди илм дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ баргузор гардид ки дар он мутахассисону олимону коршиносони самти мазкур бо иштироки васеъи донишҷӯёну магистрантону докторантон ширкат варзиданд ва ҳамчунин дар радифи ин озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯ ва пешрафти илму техника бахшида ба бисёрлагии рушди илмҳои табиатшиносию риёзию дақиқ дар кишвари маҳбубамон ҷамъбаст гардид ки ғолибон аз ҷониби Вазорати Маориф ва илм бо диплому ҷоизаву ифтихорномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. қобил ба зикр аст ки озмуни мазкур бо мақсади иҷрои бандҳои эълони 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф миёни донишҷӯён роҳандозӣ шуда минбаъд чун анъана баргузор карда мешавад. роҳ ба сӯи маориф. нақшаи амалиёти муштараки Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. меҳвари ин тарҳ таҳкими низоми таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ байни масъулини Кумитаҳои иҷроияи ҳизб ва раёсати маорифи вилояти Хатлон аст ки дар Кохи фарҳанг ва маркази иттилооти шаҳри Бохтар муаррифӣ гардид. ҳамкорони мо дар бораи ин ҳамоиш тафсилоти бештар доранд. дар кори ҳамоиш раисони Кумитаҳои иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва сардори раёсату мудирони шуъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуданд. нахуст раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон Миралиён Қиёмиддин рӯнамоии амалиёт ва нақшу тақвими таҳия намудаи чорабиниҳоро манзури иштирокдорон гардонид. зикр гардид ки мақсади амалиёти роҳ ба сӯи маориф ин баланд бардоштани маърифати сиёсии наврасон ва ҷавонони синни 12 то 24 сола, тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносӣ, ҳуввияти миллӣ ва эҳтиром гузоштан ба мактабу омӯзгор, ҳамчунин ҳавасманд гардонидани шахсиятҳои дорои имконияти хуби иқтисодӣ барои татбиқи амалии барномаҳои давлатӣ дар соҳаи маориф, дастгирии техникиву ташкилии мактаби хатмкардаи худ ва мутобиқ гардонидани он ба талаботи стандартҳои муосири таҳсилот мебошад. мо рости гап ин идеяе ки пешниҳод карда шуд, идеяи танҳои сохторҳои ҳизбӣ нест, ин идеяи муштарак аст. این ایده مشترک است با ساختارهای معارف و چاره‌بینی هم مشترک است. عملیات هم نامش هم خیلی است، عملیات مشترک. نقشه هایی که ما گذاشتیم اون یک چرخ را مانند می‌سازد. یعنی مشکلات معینی رو میتونیم برطرف کنیم، اما مشکلات نو با وجود اونه که سطح تولد زیاد است و هر سال ضرور میگردد صنفخانه‌های علاوه‌ای، تجهیزانیدن مکتب‌ها. یعنی باز هم این کار باید که دائم عمل کننده باشد.
дар кори ҳамоиш гуфта шуд ки дар ташаббуси аввал баргузории дарсҳои кушод зери унвони соати сиёсӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ дар назар дошта шудааст. ҳамзамон таъкид гардид ки ташкил намудани вохӯриҳои мунтазами хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ зери унвони мактаби ман ва бо ин васила ҷалби шахсиятҳои дорои имконияти хуби иқтисодӣ ва бунёдкориву созандагӣ ва дастгирии техникии муассисаҳои таълимӣ ташаббуси дуюм маҳсуб меёбад. ҳамин ташаббусҳо ҳамон гуна механизме ҳаст ки шахсони соҳибмақомро, шахсони сиёсатмадорро, сиёсатшиносро, ҷомеашиносро, коршиносро ба поён мебиёрад, ба назди мардум мебиёрад ва онҳо бо мардум сухан мекунанд, суҳбат мекунанд дар риштаи пешбурди соҳаи маориф, дар риштаи саҳми маориф дар рушди ҷомеа, саҳми маориф дар ташаккули шахсият ва ғайра масъалаҳо суҳбат мекунанд. Ин атрофи соатҳои сиёсӣ. Барномаи дигаре ки мактаби ман ном дорад, аслан ин идея аз он ҷо баромад ки имрӯз дар ҳошияи рушди техникаву технологияҳои муосир зарур аст ки сохторҳои маориф, яъне мактабҳо, донишгоҳҳо, донишкадаҳо, коллеҷҳо, инҳо бо таҷҳизоти муосири технологӣ фароҳам бошанд. сардори раёсати маорифи вилояти Хатлон Ғазалшоҳ Сафарзода ба дастандаркорони ташаббуси мазкур изҳори сипос намуда, дар шароити имрӯз роҳандозӣ намудани онро саривақтӣ ва муҳим донист. иброз гардид ки пешрафти ҷомеаи муосир ба хизмати омӯзгор вобастагӣ дорад. ҳамчунин дар амалишавии ин ташаббус сарварони муассисаҳои таълимӣ бояд фаъол бошанд. ман фикр мекунам ки ба сохторҳои маориф ин идея, ин пешниҳод, ин ташаббус бисёр муносиб, мувофиқ омад ва онҳо ина хуб қабул карданд ва албатта ҳар идеяе ки дар зинаи ташаккулёбӣ аст як муҳлат талаб карда мешавад ки баъдан аз иштирокчиҳои ӯ идея пурсида шавад ки хоб шумо чӣ гуна қабул доред ҳамин идеяро. дар охири кори ҳамоиш чанде аз иштирокдорон низ перомони ташаббуси мазкур андешаҳои хешро баён дошта ба суолҳои худ ҷавобҳои қонеъкунанда гирифтанд. масъалаи қадрдонии омӯзгорони пешқадаму навовар ва эҷодкор мавриди таваҷҷӯҳи давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. баргузории озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори сол низ аз зумраи тадбирҳоест ки бо ибтикори вазорати маориф ва илми кишвар роҳандозӣ мегардад. дар ноҳияи Рашт даври ноҳиявии ин тадбир бо ширкати қариб 50 омӯзгор доир гардид. гузориш дар ин хусус. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақам 1 ноҳияи Рашт озмуни ноҳиявии омӯзгори сол марагзор гардид. дар озмун 45 нафар омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Рашт ширкат намуданд. ҳадафи озмун дарёфти омӯзгорони эҷодкору навовар, баланд бардоштани дониши касбӣ, сайқал додани маҳорати омӯзгорӣ, тарғиби ҳамаҷонибаи таҷрибаи педагогии омӯзгороне мебошад ки дар таълиму тарбияи шогирдон ба натиҷаҳои хуб ноил гардиданд. мақсади иҷрои фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшачорабинии шӯъбаи маорифи ноҳияи Рашт муддати 2 рӯз мешавад ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳраки Ғарм озмуни омӯзгори сол аз рӯи 8 бахши шартҳои озмун баргузор гардидааст ва дар ин озмун омӯзгорони муассисаи таҳсилоти умумии ноҳияи Рашт бо як иқдоми баланд иштирок намуда ҳайати даворон ҳар як маҳорати омӯзгоронро санҷида баромада истодааст ва ман бо бавории комил гуфта метавонам ки ҳайати даворони мо аз байни омӯзгорон омӯзгори беҳтарин солро ҷудо намуда барои иштирок намудан дар даври минтақавӣ рохат хоҳад гирифт. озмуни омӯзгори сол аз рӯи шартҳои дарси кушод, таҳлили дарс, соати тарбиявӣ, маҷлиси падару модарон сурат гирифт. рафти машғулият, таҷрибаи пешқадам, истифода аз усулҳои фаъоли таълим, навгониҳо дар таълими фанҳои дақиқ, дониши хонандагон ва ҷиҳатҳои тарбиявии он аз ҷониби аҷзоёни ҳакамони озмун ба қайд гирифта шуданд. бояд қайд намуд ки аз шумораи 1612 нафар омӯзгорон баъди даври ҷамъбастии ҷамоатӣ барои иштирок дар ин озмун 45 нафар иштирок карданд ва ҳайати ҳакамон имрӯз ғолибонро муайян мекунад ва барои пешбарӣ кардан ба озмуни оянда мо ҳама чораҳо дидаистем. довталабон барои иҷрои шартҳои дигари озмун дар ҳузури аъзои ҳайати ҳакамон ба хонандагон дарс гузаштанд. дар ҷамъбасти озмун ҳайати ҳакамон ғолибонро муайян намуда ба давраи минтақавӣ рохат мегиранд.
ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд бо давлатҳои дӯст дар самти омодасозии мутахассисони баландихтисосӣ ба бозори меҳнат рақобатпазир имкониятҳои васеъро фароҳам овардааст. дар ин самт вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳандозӣ намудани як қатор барномаҳои давлатӣ ва квотаҳо ҷиҳати таълими ҷавонони кишвар дар муассисаҳои олии Федератсияи Россия шароит муҳайё намудааст. имрӯзҳо намояндагони муассисаҳои олии таълимии Россия барои қабули донишҷӯёни тоҷик дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо хатмкунандагон суҳбату вохӯриҳо мегузаронанд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ноҳияи Муминобод намояндагони донишгоҳи давлатии шаҳри Пскови Федератсияи Россия бо хатмкунандагон вохӯрӣ гузаронида онҳоро бо шарту шароит ва имкониятҳои ин донишгоҳ шинос менамоянд. барои муайян кардани сатҳи дониш, забондонӣ ва малакаи довталабон варақаҳои имтиҳонотӣ омода карданд, ки довталабон мебояд онҳоро пур намоянд. дар ин вохӯрӣ ва санҷиши дониш довталабон аз кули муассисаҳои ноҳия ба ҳам омаданд. ҷавонон кӯшиш доранд, ки имкониятҳои фароҳам овардаи раҳбарияти олии кишвар ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистонро истифода кунанд. аз хурдии зиёд ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ, хусусан англисӣ ва немисӣ шавқи зиёд доштам ва имрӯз ин имконият барои ман даст дод, зеро ман дар озмун иштирок дорам ва боварӣ дорам, ки ғолиб меоям ва давоми таҳсиламро дар донишгоҳи давлатии Псков Федератсияи Россия идома медиҳам. роҳбари ҷамъияти тоҷикону ӯзбекони шаҳри Псков низ дар ин вохӯриҳо ширкат варзида истодааст. ҳаким Мирзоев солҳои зиёд дар шаҳри Псков иқомат мекунад ва иброз медорад, ки дар ин донишгоҳ мутахассисони ба кишвари мо зарур омода карда мешаванд, хусусан дар соҳаи гидроэнергетика. ҷамъияти мазкур ба довталабоне ки донишҷӯ мешаванд дар оянда кӯмак мерасонад. баъди супоридани тестҳо беҳтаринҳо аз ихтисосҳои интихоб кардаашон тариқи онлайн имтиҳон месупоранд. онҳое ки сазовори номи донишҷӯ мегарданд аз рӯи холҳои ба дастовардаашон ройгон ва шартномавӣ дар донишгоҳи Псков таҳсил хоҳанд кард. таи 2 соли охир ҳудуди 50 ширкати нави туристӣ вориди бозори сайёҳии Тоҷикистон гардида, алҳол теъдоди умумии ширкатҳои сайёҳӣ дар мамлакат ба 240 адад мерасад, ки нақши онҳо дар муаррифии зарфияти гардишгарии кишвар, ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба мамлакат ва рушди иқтисодиёти миллӣ назаррас арзёбӣ мегардад. ин матлаб дар ҳамоише, ки имрӯз дар душанбе бо иштироки роҳбарону намояндагони ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон доир гардид, зикр шуд. вобаста ба истифодаи самараноки захира ва имкониятҳои сайёҳии кишвар бо ташаббуси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иштироки роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе ҳамоиш баргузор гардид. дар кори тадбири мазкур мақсадноке ва мутобиқ намудани фаъолияти ширкатҳои сайёҳии кишвар ба талаботи муосир ва рақобатпазирии онҳо дар бозори сайёҳӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. аз ҷумла таҳияи хатсайрҳои нави сайёҳӣ, нашр намудани маводи нави иттилоотӣ, тарғиботӣ ва муаррифии онҳо тавассути шабакаҳои имконпазири иттилоотӣ, истифодаи самараноки имтиёзҳои соҳавӣ, ҷоно кардани ҳамкорӣ бо кишварҳои шарқ, пайдо намудани бозорҳои нави ҷаҳонӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии ҷавобгӯ ба талаботҳои сатҳи байналмилалӣ аз мавзӯъҳои меҳварии ҳамоиш шумурда шуданд. сайёҳӣ дар кишвари мо самти афзалияноки рушди иқтисоди миллӣ эълон шудааст ва қабули қонуну қарорҳо, ҷорӣ шудани имтиёзҳои соҳавӣ, татбиқ шудани барномаҳои соҳавӣ дар рушди соҳа ва ҳамзамон дастрасӣ ба низоми раводиди электронӣ аз ҷумлаи тадбирҳое ҳастанд, ки барои рушди устувори соҳа дар кишвар заминаи мусоид фароҳам оварда шуданд. имрӯз барои ҷалби ҳар як сайёҳи потенсиалӣ дар шароити рақобати шадид кишварҳои минтақа талош доранд, ки бо фароҳам овардани рушди инфраструктури соҳа, беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ, таваҷҷӯҳи бештари сайёҳонро ба кишварҳои худ ҷалб намоянд. имрӯз барои рушди соҳаи сайёҳӣ дар кишвар тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, он дастгириҳое, ки аз ҷониби пешвои миллат дар самти рушди соҳаи сайёҳӣ анҷом дода мешавад, бевосита ба рақобатпазирии кишвари мо дар соҳаи сайёҳӣ замина мегузорад. зикр гардид, ки дар Тоҷикистон зиёда аз 3000 ёдгории таърихиву фарҳангӣ ба қайд гирифта шуда, ҳамзамон дар
کشور حدودهای مخصوص حفظ شونده طبیعی موجودند که بر رشد سیاحی داخلی و بین المللی مساعدت می‌نماید. از این رو شرکت‌های سیاحی را می‌باید برای جلب هرچه بیشتر سیاحان از کشورهای خارجی دور و نزدیک فعالیت خود را تقویت بخشیده و دوستداران سیر و سیاحت تاجیکستان محصولات رقابت‌پذیر را با نرخ‌های دسترس پیشنهاد نمایند. چاره‌بینی با تکلیف و پیشنهادهای مفید به انجام رسید. анатомияи дурӯғ чӣ гуна бояд бо маълумоти қалбакӣ дар интернет мубориза бурд? ин мавзӯъ имрӯз доираи васеи донишмандону таҳлилгаронро дар донишгоҳи славянии тоҷикистону россия ба ҳам овард. ҷузъиёти бештар дар шарҳи навбатии барнома. анатомияи дурӯғ чӣ гуна бояд бо маълумоти қалбакӣ дар интернет мубориза бурд? ин мавзӯъ дар маҷлисгоҳи бинои намояндагии росатрудничества дар ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки рӯзноманигорон баррасӣ шуд. дар ин чорабинӣ директори маркази иттилооти таҳлилии омӯзиши равандҳои иҷтимоию сиёсии кишварҳои пасушӯравӣ Дарья Чижова суханронӣ кард. Сегодня в рамках программы «Анатомия фейков» мы будем разбирать, какие в принципе сейчас есть самые популярные фейки и самое главное, как вообще отличать и как вот видеть те маркеры, которые означают, что информация требует более пристального внимания и вот большего рассмотрения. зикр шуд ки бо афзоиш ёфтани нақши шабакаҳои иҷтимоӣ пешгирӣ аз қалбакӣ будан ва тафтиши маълумот муҳим аст. дар чорабинӣ ба ҷуз аз рӯзноманигорон, донишҷӯён ва фаъолон низ ширкат доштанд. таъкид гардид ки дар маълумоти бар дурӯғ манбаи аслӣ маълум нест. аз ин рӯ тафтиши ҳар як маълумоти гирифташуда зарур мебошад. На самом деле сейчас умение отличать фейковую информацию – это крайне важный инструмент. Причем важный раньше как? Это было там только для журналистов, которым нужно было выдавать материалы, да, и распространять информацию, то сейчас с ростом популярности социальных сетей, с ростом количества контента в социальных сетях и ускорением передачи информации, да, мы все тут твитнули, в Телеграм кто-то написал, то есть очень быстро, практически не бывает времени у редакции там, или уж тем более у блогеров или отдельных персон, да, эту информацию каким-то образом верифицировать, и поэтому вот навыки работы и навыки поиска, навыки отличения фейковой от нефейковой информации, это становится базовой потребностью для любого пользователя. И сегодня мы будем говорить об этом. Как отличать фотографии, как отличать сообщения, как верифицировать источники, каким образом даже отличать, научная ли перед вами статья или нет. Термин официальный, он применим к СМИ независимо от страны. То есть в этом плане журналисты, я думаю, что в Таджикистане здесь, естественно, там и верифицируют информацию там, и через Хавар, да, и через там, государственные агентства и газеты в том числе. Поэтому я думаю, что для них будет понятно, о чем будет идти речь, не только на примере там, зарубежных или иностранных, но и на примере своих национальных, поскольку мы знаем, что здесь в Таджикистане очень внимательно относятся к информации, которая публикуются, особенно в официальных источниках, и в этом плане нам будет о чем поговорить с коллегами. дар доираи тренинги мазкур воситаҳои асосии санҷиши иттилоот муаррифӣ гардида, намунаи порталҳое оварда шуданд ки метавонанд барои санҷиши дурустии иттилоот истифода шаванд. Дарья Чижова қайд кард ки меъёри аслии санҷиш дараҷаи расмӣ будани манбаи иттилоот аст ва ба ин далил аз ҳамтоёни худ даъват кард ки далилҳои тавассути порталҳои расмӣ ва сомонаҳои ҳукуматӣ расидаро тафтиш кунанд. قید کرده شد که اولین اطلاعات قلبکی در عصر 15 با پیدایش اولین مطبوعات چاپی و روزنامه‌ها پیدا شده است. اینچنین در رفت چورابینی با دلیل‌های مشخص و مثال‌های فیکی به اشتراکچیان راه‌های سنجش درستی معلومات فهمانیده شد. дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон аз он гувоҳӣ медиҳанд ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар дар таҳкими иқтидори иқтисодии мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав бунёду барқарорсозӣ наздик ба 100 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда, айни ҳол сохтмони якчанд иншооти таъйиноти гуногун оғоз гардидааст. аз рафти корҳои бунёдкориву созандагӣ дар ноҳияи шаҳри нав ҳамкорони мо Хуршед Халимов ва Соҳибнур Абдурасулов гузориш медиҳанд. бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯзҳо дар тамоми деҳаҳо ва маркази ноҳияи шаҳри нав корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ муташаккилона ҷараён дорад. таъмиру таҷдид ва наздикии 100 адад сохтмони иншооти таъйиноташон гуногун аз ҷумла литсей барои хонандагони лаёқатманд, кохи фарҳанг, хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳу роҳрав, биноҳои маъмурӣ, ташкилоту муассисаҳо ва ғайраҳо дар
назар дошта шудааст ки айни ҳол дар қисми бештари онҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. бахшида ба 35-солаги истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав 54 адад иншоотҳои хурду бузург ба нақша гирифта шудааст. Аз он ҷумла иншоотҳои соҳаи маориф, тандурустӣ, бонкоҳои тиббӣ, мактаб ва синфхонаҳои иловагӣ, биноҳои маъмурӣ, биноҳои баландушона, сарторошхона ва кошонаҳои ҳусн. Аллакай дар қисмати зиёди иншоотҳои ба нақша гирифта шуда корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар дораи ташаббусот бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиноҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия дар деҳот, маҳаллаҳои аҳолинишин низ корҳои созандагиву ободонии дастаҷамона бо сурат идома дорад. Дар ҳақиқат бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳрнав дар қисмати зиёди деҳаҳо сохтмони кошонаҳои ҳусн ва сарторошхонаҳо мавриди истифода қарор доданд, ки аллакай мардум аз он истифода мебаранд ва бо корҳои доимӣ таъмин гардиданд. иншоотҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба нақша гирифта шудааст. Мо мардуми ноҳияи шаҳрнав кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки иншоотҳои ба нақша гирифта шударо бо як сифати баланди сохтмонӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор диҳем. дар ноҳия саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар корҳои ободонию бунёдкорӣ хеле назаррас аст, зеро бо шарофати истиқлолияти давлатӣ, татбиқи сиёсати иқтисодии ҳукумати мамлакат ва амалӣ гардидани барномаи дастгирии давлатии соҳибкорӣ барои пешрафти фаъолияти соҳаҳои мухталифи ҷомеа тамоми шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. дар ҷавоб ба ин таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати мамлакат дар самти таъмини рушди шаҳру деҳоти кишвар бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва деҳоти ноҳияи шаҳри нав наздик ба 400 иншооти таъйиноти гуногун бо саҳми соҳибкорон сохта ба истифода дода шуд, ки айни ҳол ҳамаи он фаъолияти хуб дошта чандин нафарон соҳиби ҷойи кори доимӣ гаштаанд. иҷрои ҳадафи стратегияи мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ аз фаъолияти хуби кишоварзон вобастагӣ дорад ва дар ин самт хоҷагидорони ноҳияи ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ муваффақ гардида истоданд. имсол низ онҳо аз оғози сол барои гирифтани ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ ҷаҳду талош доранд. аз фаъолияти кишоварзони ҷамоати деҳоти қаҳрамони ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ҳамкорнамон Ширинҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоилов гузориш медиҳанд. кишоварзони ҷамоати деҳоти қаҳрамон дар ноҳияи ба номи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ ҳамасола бозору марказҳои ноҳия ва вилояту ҷумҳуриро бо маҳсулоти хушсифати аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин менамоянд. имсол низ кишоварзон дар заминҳои корами обӣ намудҳои гуногуни сабзавот ва пахта кишт карданд, ки нашъунамои ниҳолҳо хуб мебошад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти қаҳрамон 1131 хоҷагии деҳқонӣ амал мекунад. аз он ҷумла дар заминҳои обӣ 2231 гектар, аз он 1223 гектар барои пахтакорӣ, 209 гектар барои полезӣ ва 131 гектар барои сабзавоткорӣ мавҷуд мебошад, ки айни ҳол 209 гектари нақшаи полезӣ 100% иҷро гардидааст. дар ин ҷамоати деҳот бо андӯхтани таҷрибаи бештар дар самти кишту парвариши маҳсулоти барвақтӣ аз гармхонаҳо ва кишти зери плёнкагӣ васеъ истифода мебаранд. айни замон дар даҳҳо гектар кишти барвақтӣ зери плёнкагии тарбузу харбуза, бодирингу помидор, қаламфур ва дигар намуди сабзавот коридаанд. дар ҳудуди ҷамоат 73 адад гармхонаҳо мавҷуд аст, ки аз ин 3 гармхонаи доимамалкунанда дигараш дар обчаккорӣ ва парвариши помидор, бодринг мавҷуд мебошад. як муваффақияти кишоварзони ноҳияи мазкур саривақт аз ҷониби идораи беҳдошти замин ва обёрӣ таъмини хоҷагиҳо бо оби полезӣ мебошад. идораи мазкур дар муҳлати муайян гардида заҳбуру заҳкашҳоро тоза намуда иншооти обрасониро аз таъмир мебарорад. бо истифода аз ин кишоварзон дар як мавсим аз 2 то 3 маротиба ҳосил меғундоранд, ки ба фаровонии маҳсулот дар бозорҳо ва беҳ гардидани сатҳи зиндагии сокинон мусоидат мекунад. имсол дар ҷамоати мазкур ба кишти пахта аҳамияти махсус дода мешавад ва тамоми техникаи кишоварзиро ба саҳро бароварда давоми як ҳафтаи охир нишондодҳои меҳнатиро баланд бардоштанд. нақшаи кишти пунба дар ҳудуди ҷамоат айни ол
50 گکتار اجرا شده است که این علاقه 50% نقشه دورنما رو تشکیل میده و کوشش میکنیم در روزهای نزدیک کشت پنبه‌دانه رو با انجام رسونیم. بنابر اطلاع ریاست کشاورزی ناحیه تا امروز کشت پخته در میدان 3200 گکتار گذرانیده شده است که 54% نقشه را تشکیل می‌دهد. کشت سبزوات باشد در میدان 721 گکتار گذرانیده شده است که 90% نقشه دورنما را تامین کردند. شیرین جان سفرزاده، سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه همدانی برای برنامه نوید. дар шаҳри Конибодон ба хотири танзими арзиши маҳсулот дар бозори истеъмолӣ ярмаркаи фурӯши маҳсулоти саноативу кишоварзӣ баргузор гардид. қисмати бештари маҳсулоти дар ярмарка гузошташуда маҳсулоти имсолаи дастранҷи деҳқонони маҳаллӣ буд, мегӯянд хабарнигорони минтақавии мо. با مقصد مساعدت در پس نمودن نرخ مواد غذایی و تامین ساکنان شهر کانیبادام با محصولات کشاورزی خوشصفت از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر کانیبادام یارمارک فروش محصولات کشاورزی تشکیل کرده شد. در فروشگاه موقتی که در پیشاروی باغ فرهنگی و فراغتی مرکزی شهر جایگیر بود، به شهروندان بیش از 20 نمود محصولات پیشنهاد گردید. بیشتر خریداران از امکانات موافق استفاده برده محصولات پالیزی از قبیل سبزی و کارتوشکا، پمیدار و بادرینگ، پیاز، گوشت و برنج و دیگر مواد غذایی را خریداری می‌نمودند. نظر به معلومات ریاست کشاورزی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر، در مجموع بیشتر از 25 تن محصولات کارخانه‌های استحصالی و دهقانان شهر و دهات کانیبادام پیشکشی خریداران کرده شد. من رحمت همین کانیبادام با همین یارمارک تشکیل کردیم. اما رحمت چیزا ارزان، تخم ارزان، گوشت 50 سامان، همش نقص، سبزی ها، بیخی ها یک سوم، قیمت بازار 50% ارزان. ما منت داریم. ساکنان با اظهار قناعتمندی از تشکیل چنین فروشگاه سیار قید نمودند که این تدبیر بیشک برای نسبتاً پس نمودن نرخ محصولات کشاورزی در بازارهای مقرری شهر مساعدت خواهد کرد. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман барои муаррифии соҳиби истеъдодҳо имконияти хуб фароҳам сохтааст. баргузории ин тадбир теъдоди довталабон ва хоҳишмандонро ки майли ширкат дар ин озмунро доранд марҳила ба марҳила зиёд гардонида истодааст. имрӯзҳо дар аксар муассисаҳои фарҳангӣ аллакай довталабони ин озмун бо устодони соҳибтаҷриба машқу тамрин намуда барои ширкат дар он омодагӣ мебинанд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи дӯстӣ перомони ҳамин мавзӯъ омода гаштааст. нафиса лочинова хонандаи муассисаи санъати бачагонаи ноҳияи дӯстӣ аст. ӯ ният дорад имсол ҳунару истеъдоди худро дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман санҷад. ҳамин аст ки бо наздик шудани озмуни мазкур ӯ низ тамринҳои худро бо устодон бештар кардааст. ман мехоҳам ки дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намоям ва ман аз устодам мирзоев дилшод хело миннатдорӣ мекунам ки манро ба ин озмун омода кард. давоми 1 сол با استادم مشق کردم و به این آزمون آمادگی دیدم. من میخواهم که در این آزمون اشتراک کرده و هنر خودم را نشان دهم. нафиса аслан дар жанри эстрадӣ дар номинатсияи овозхонӣ мехоҳад ишtirокчии озмуни тоҷикистон ватани азизи ман гардад. барои муваффақ гаштану ба даврҳои дигари озмун гузаштани ӯ имрӯз омӯзгорон кӯмак мерасонанд. اگه 3 سال میشود خب از مکتب صنعتی ما در همه ژانرها بچه‌ها رفته تا دور ولایتی و جمهوری اشتراک و برآمد کرده ایستادن. آزمون‌های سال‌های گذشته شده گذشتن این تجربه می‌شود برای امسال. خب با فکر من اگر استادان خودشان آگاه باشند از صنعت و از موسیقی در آن حالت می‌توانند که شاگردان را به این آزمون آماده سازند. خب برای آماده ساختن شاگرد در آزمون البته نه تنها ما از مکتب صنعتی خودمون از مکتب‌های میانم رفته همکاری کرده، از اونجا ما گرفته برای آماده در مکتب صنعت با همراه اینها با استادان کار کرده، اونها را برای
озмун омода карда истодаем. иброҳим раҷабов хонандаи дигари муассисаи мазкур аст ки имсол дар номинатсияи навозандагӣ ҳамчун довталаби озмуни тоҷикистон ватани азизи ман аз номи муассиса баромад мекунад. ӯ таблу доираро бисёр хуб навохта барои ширкат кардан дар озмун омодагии ҳамаҷониба дидааст. иброҳим 4 сол аст ки дар муассисаи санъати бачагонаи ноҳия таҳсил намуда навохтани асбобҳои зарбиро аз худ мекунад. муҳаббати беандоза доштан нисбати санъат ба дастгирии устодон аст ки ӯ чун навозандаҳои касбӣ бо таблу доира имрӯз мусиқиҳои ҷолиберо менавозад. дар ин озмуне ки имсол баргузор мегардад 14 май эълон гардидааст дар ноҳияи мо аз мактаби санъати мо 15 нафар хонандагон аз номинатсияи овозхониву навозандагӣ асбоби най, ҳиҷак, пианина, хоб асбобҳои зарбӣ омодагӣ дида истоданд. умед дорем ки дар ин озмун шогирдони мо ҷойҳои намоёнро мегиранд. ҳамин гуна дар мактаби санъати бачагонаи ноҳия ҳамарӯза хонандагоне ки мехоҳанд дар озмуни имсола ширкат варзида ҳунару малакаи худро санҷанд бо устодон кор кардаю машқу тамрин мегиранд. устодони санъати ин муассиса бошад талош мекунанд то ба ҳар як иштирокчии озмун иловатан дар алоҳидагӣ кор кунанду камбудиҳои шогирдонро ислоҳ, зеро онҳо бовар доранд ки шогирдонашон то ба даври вилоятию ҷумҳуравии озмун роҳхат гирифта номи муассисаро мепардоранд. дар филиппин оқибатҳои тӯфони шадидро бартараф мекунанд. тибқи иттилои охир офати табиӣ дар ин кишвар 224 кушта бар ҷой гузоштааст. дар шанхай маҳдудиятҳои карантинӣ сабук карда шуданд. шарҳи бештарин ва чанд хабари дигар аз хориҷи кишварро дар саҳифаи навбатии барномаи мо тамошо кунед. تعداد قربانیان طوفان تروپیکی انتگون که روزهای 10-12 اپریل به فیلیپین ضربه زده بود به 224 نفر رسید. موافق اطلاع شورای ملی فیلیپین